ассалому алайкум дӯстони азиз. Ин дарс бошад рӯйхатҳо дар забони HTML. Тегҳое ки барои рӯйхатҳо омода шудаанд ба се гурӯҳ ҷудо мешаванд: рӯйхатҳои тартибӣ, рӯйхатҳои ғайритартибӣ, рӯйхатҳои иттилоотӣ. тавассути ин тегҳо рӯйхатҳо, сарлавҳаҳо, ҳатто менюҳо ҳам омода карда метавонем. ба қисми кор мегузарем. ҳуҷҷатамонро ба таҳриргари матнӣ мекушоем ва дохили теги h1 менависем. кор бо рӯйхатҳо дар забони HTML. дӯстони азиз, барои омода кардани рӯйхатҳои тартибӣ мо аз теги OL яъне Ordered List истифода мебарем. ҳоло дар ин ҷо теги OL-ро мекушоем, боз тегро мебандем. дохили теги OL бошад, мо теги li-ро ҳамроҳ мекунем, яъне List Item. боз тегро мебандем. ман ин тегро нусхабардорӣ карда 3 маротиба дигар мегузорам ва миёни ин тегҳо бошад менависам: рӯйхати якум, рӯйхати дуюм, рӯйхати сеюм, рӯйхати чорум. вазифаи теги ли бошад мундариҷаи ҷузъҳои рӯйхатро муайян карда намоиш медиҳад. акнун ҳуҷҷатамонро сабт мекунем ва бо муроргари Google Chrome мекушоем. чӣ тавре ки мебинед, рӯйхатҳои тартибӣ бо чунин намуд намоиш дода шуданд, яъне пеш аз ҳар номгӯй адати 1 2 3 4 илова карда шуд. ҳамин тавр мо агар илова кардан гирем, ба тарзи худкор ин рақамҳо ҳамроҳ шудан мегиранд, яъне аз давоми 4 5 6 7 рафтан мегирад. хел ҳоло бошад мо пок мекунем. акнун рӯйхати тартибӣ омода шуд ва барои омода кардани рӯйхатҳои ғайритартибӣ мо аз теги OL яъне Ordered List истифода мебарем. баъд аз теги OL мо дар сатри дигар теги OL-ро илова мекунем. азбаски ин тег ҷуфт аст, боз тегро мебандем. дохили ин тег бошад 4 листе ки дар теги OL ҳамроҳ карда будем, нусхабардорӣ карда дар ин ҷо мегузорем. ҳуҷҷатамонро сабт мекунем, бармегардем ба муроргар, тугмаи абнавидро пахш кунем. чӣ тавре ки мебинед, рӯйхатҳои ғайритартибӣ ба чунин шакл намоиш дода шуданд. барои рӯйхатҳои иттилоотӣ бошад, мо аз теги DL Definition List истифода мебарем. баъд аз теги OL мо теги DL-ро илова мекунем. дохили ин тег бошад теги DT-ро ҳамроҳ мекунем. азбаски ин теги ҷуфт аст, тегро мебандем ва миёни ин тег менависем маълумоти мухтасар дар бораи ҷадвали электронии Excel. ва баъд аз ин тег боз теги DD-ро илова мекунем, тегро мебандем ва дохилаш бошад менависем. иҷро карда мешавад. акнун ҳуҷҷатамонро сабт мекунем, бармегардем ба муроргар, тугмаи абнавидро пахш кунем. чӣ тавре ки мебинед, рӯйхати сеюм дар чунин шакл маълумоти дохилкардаи моро намоиш дод. ҳоло ман дохили теги DT теги B-ро илова мекунам. ва ҳуҷҷатамонро сабт кунем, баргардем ба муроргар. чӣ тавре ки мебинед, номгӯи мо ғафз шуд ва дар ин ҷо биё хубтараш дар куҷо ячейка. дар ин ҷо якто теги BO-ро мегузорем ва теги BO давоми ҷумларо бурида ба сатри дигар гузаронем. дӯстони азиз, доир ба хусусиятҳо каме кор карда
баъд дарсамонро ба анҷом мерасонем. Рӯйхати аввалро нусхабардорӣ карда, баъд аз ин теги DL 5 маротибаи дигар мегузорем. чанта шуд? 1 2 3 4 5. ва баъд ба ҳар яки ин рӯйхатҳо хусусият ҳамроҳ мекунем. дохили теги кушояндаи OL як фосила мегузориму хусусияти тайпро ҳамроҳ карда қиматашро бошад мегузорем 1. ва баъд аз ин хусусияти стартро ҳамроҳ мекунем, қиматашро бошад мегузорем 3. ин хусусияте ки дохили рӯйхати аввал нависондем, нусхабардорӣ карда дар дигар рӯйхатҳо ҳам илова мекунем. ва рӯйхати дуюмро бошад бо I англисӣ вазъ мекунем. инҷоашро бошад биё 4 мегузорем, ё ин ки 3. рӯйхати сеюмро бошад ҳарфи I майда. рӯйхати чорумро бошад ҳарфи A. рӯйхати чорумро бошад A калон. ва қимати инро бошад 4 мегузорем. ҳуҷҷатамонро сабт мекунем, бармегардем ба муроргар, тугмаи абнавиро пахш кунем. чӣ тавре ки дидед, ба он 5 рӯйхате ки мо хусусият ҳамроҳ кардем, чунин шаклро қабул кард. рӯйхати якум бо намуди ададӣ оғоз шуд ва он старте ки гузоштем ҳоло ман таҳриргарро хурд кунам. рӯйхати якуме ки мебинед бо намуди ададӣ оғоз шуд, яъне мо намудашро 1 гузоштем, бо адад оғоз шуд ва ин хусусияти старте ки мебинед вазифааш бошад шуморидани ҳамин ададҳо мебошад, яъне аз адади 3 оғоз кун. ё ин ки агар мо ҳоло 5 кунем, инро ҳуҷҷатамонро сабт кунем, аз адади 5 оғоз мекунад, баъд давом дода рафтан мегирад ҳисобро. рӯйхати дуюм бошад I калоне ки мо гузоштем ва ҳисобро аз 3 оғоз кард. ҳоло мо 1 гузорем, сабт кунем, баргардем ба муроргар. чӣ тавре ки мебинед бо ҳарфҳои римӣ ҳисобро оғоз кард. римии адади калон 1 2 3 4. ва рӯйхати сеюме ки мо хусусияти тайпро қиматашро I хурд гузоштем, яъне I хурд гузоштем, оғозро бошад аз адади 3. дар ин ҷо бошад бо ҳарфҳои хурди римӣ ҳисобро аз 3 оғоз кард. рӯйхати чорум бошад намудашро мо A хурд гузоштем ва шуморидани ҳисобро бошад аз 4. мо 2 гузорем, агару баргардем ба муроргар. аз ҳарфи B сар мекунад шумориданро. чӣ тавре ки мебинед B C D E B C D E. ва рӯйхати панҷум бошад намудашро ки мо ҳарфи A калонро гузоштем ва оғозашро бошад аз панҷум ҳарф сар мекунад. ҳоло агар мо қимати стартро 27 кунем, 27 гузорем, ҳуҷҷатамонро сабт кунему натиҷаашро якҷоя бинем. яъне ҳарфи A бо ҳамон A, ҳарфи A бо B, ҳарфи A бо C. ҳамин хел боз давом дода рафтан мегирад. беҳтар аст ки аз ҳамон алфавити А шумориданро ҳисоб кунад, боз беҳтарин мешавад. ва ҳуҷҷатамонро сабт кунем, натиҷаашро бинем. хеле беҳтар аст. A B C D E A B C D. агар мо хоҳем ки рӯйхати аввали сатри мо ғафз шавад, намудаш ғафз шавад, теги B-ро дохили ҳамин тег илова мекунем ва натиҷаашро чӣ тавре ки дидед чунин шакл шуд. чунин шуд.
حالا من در این بالا بعد از تگ DL حالا من پیش از روی خطای بعد نویسنده همون تگ پاراگراف رو ایلاوه میکنیم بعد داخلش باشد می نویسیم و این تگ نویسنده همون رو همراه محتویش نسخه برداری کرده در آخر میگذاریم. برای خصوصیت های روی خط های غیر ترتیبی رو دیدن ما روی خطی که با تگ UL ساخته ایم نسخه برداری کرده بعد از تگ پاراگراف میگذاریم 3 مرتبه و با اینها خصوصیت همراه میکنیم. با تگ UL داخل همون تگ کشاینده UL یک فاصله میگذاریم. بعد اینا تگ خصوصیت تایپ رو همراه میکنیم. قیمتش رو باشد میگذاریم دیسک و در روی خط دیوم باشد خصوصیت تایپ رو همراه کرده قیمتش رو باشد سیرکل میگذاریم و در روی خط سیوم باشد قیمت تایپ رو همراه کرده قیمتش رو باشد اسکوار میگذاریم. اونجا تمام رو ثبت میکنیم و نتیجهش رو میبینیم. دوستان عزیز چطوری که دیدید روی خط اول ما که قیمتش تایپ دیسک است در نمود دایره شکل نمایش داده شد چطوری که میبینید و روی خط دوم ما که خصوصیت تایپ که قیمتش سیرکل است روی خط رو در نمود دایره شفاف یعنی دایره که مابینش خالی است تنها همون سرحدش با یک رنگ سیاه معین شده است و روی خط سومی که قیمت خصوصیت تایپ اسکوار گذاشته شده است 4 کنجه نمایش داده شد یعنی چطوری که میبینید روی خط غیر ترتیبی نمودش 4 کنجه شد. دوستان عزیز نتیجه این خصوصیت ها رو هم یک جوره دیدیم. شما میتوانید در صفحاتون از این تکه ها هم استفاده ببرید. درس بعدی باشد کار با فرم ها در زبان HTML. با شبکه ما ابونه شدن رو فراموش نکنید.